ҳамасола санаи 26 июн рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди суистеъмоли маводи нашадор ва муомилоти ғайриқонунии он гузаронида мешавад. Ба ин муносибат баргузории мизи мудаввар бо озмуни расми беҳтарин ва чорабиниҳои варзишӣ идома дорад. Дар маҷмаи варзишии сухтии навбат бо ташаббуси раёсати агентии назорати маводи нашаварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят мусобиқаи кушоди вилоятӣ оид ба намуди тенниси рӯи миз баргузор шуд. дар ин мусобиқаи варзишии наврасонии соли таваллудашон 2006-2010 ширкат варзида байни ҳам қуввасанҷӣ намуданд. Бино ба итлои корманди раёсати агентии назорати маводи нашаовар дар вилояти Суғд, Толиб Ҷӯйразода ҳадаф аз баргузории ин мусобиқаи варзишӣ тарғиби ҳаёти солим ва наврасону ҷавононро ба варзиш ҷалб кардан мебошад. бо ташаббуси агентии назорати маводи нашаворӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзишӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии молиявӣ дафтари барномавии саҳҳа дар Душанбе ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои асосдори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри дар амал татбиқ намудани нақшаи чорабиниҳои амалисозии стратегияи миллии оид ба назорати маводи нашаовар дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 дар солҳои 2021-2025 бахшида ба 26 июн рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди суистеъмоли маводи нашадор ва муомилоти ғайриқонунии онҳо ва бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ чорабиниҳои варзишӣ фарҳангӣ фароғатӣ зери унвони корвони зидди мухаддиротӣ 2022 таҳти шиори ҷавонон зидди маводи нашадор бо ҷалби доираи васеи ҷавонону наврасони кишвар ташкил карда шуд. Лозим ба ёдоварист, ки дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд барои тамрини наврасонуи ҷавонон ба ҳама намудҳои варзиш зиёда аз 2000 иншоотҳои гуногун мавҷуд мебошад. тенниси рӯи миз низ як нав мусобиқаи варзишӣ маҳсуб ёфта, ба он новобаста аз ҷинс духтарону писарон ва калонсолон низ машғул шуда метавонанд. ёдовар мешавем, ки ғолибони мусобиқаҳои варзишӣ ва дигар озмунҳо санаи 22 июн бо тӯҳфа ва ифтихорнома қадрдонӣ хоҳанд шуд. Муниса Атаева, Абдусаттор Баротов, Азия.